ира бинен духтаро фасониша бинен бори турецки омадай ҳози акция шидагиай нигоҳ кунен дарунуш мехдорак ғавсака ки хушру падошош гелвияй оригинали турки 350 кам набуд ҳози акция шидай 220 сомон марамат чанд намудуш ҳастай мана ин намудушам бинен инош замшана чанд фасонош ҳастай чанд намудуш иям амхе ваяя гелвияй падошош 220 сомон шидагиан духтаро нигоҳ кунен хушругиша ҳамқа хушру метова почада багати фасон ина марамат каседа дар корай биёен бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин ряди магазинои шишагӣ духтаро ана ёям ҳамаш оригиналои туркӣ размеро то размерои батала омадагиай ҳамаша 220 сомон кардагиан якум сорт марҳамат ира бинен чихе хушруван 220 сомон ҳамаи размеро ҳаст сифатшда гарантия медодай савдогар духтаро биёен бо айпеш хитон бинен мана 220 сомон инамиш фақат 250 сомон ай ки хушру бидаи 250 сомаша бинен аҷоиб фасон дига ҳамаша 220 сомонӣ кардагиан ҳатман омадаи пеш тамошо кунед и чанд сумай 220 ишам 220 мана иноям 220 сомон ина нигоҳ кунед чанд цветш ҳастай хулас биёен духтарако маҳқултон мешава ҳама қадар моделои фасон ира бинен охи сифатшда гап нест ишам 220 сомон апа мана зимняй диден дарунуш чихелай баъд янамуд удобниян акция шидагай 350 сомон буд ҳозир 220 сомон шидагай успед кунен биёен духтаро ина духтарако касе ки ҳозир сапошкӣ нагирифтай марҳамат нигоҳ кунен фасониша ҳамақа удобнияй сапошкиҳои замшови фасон ино чанд сум будан апа диден 450-500 сомон буд ҳози акция рафтестай 350 сомон кардагиан турецкиям хушрувай инаи лакированишам ҳаст мана иша бинен хушрувай удобния ҳастай ки ҳам каблукуш ҳам хидиш мана ишам диден чихе фасон нархошона духтаро 350 сомонӣ кардагиан омада натонед бинависен доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин ряди магазинои шишагӣ мана миёям бори навай духтаро оригиналош нигоҳ кунен падошш чихелай беҳад фасон инора чанд кадан апа мана аз инам чандта расветкаяй 220 турецки оригинал духтаро 220 сомон марамат биёен ай пеш тамошо кунен инаи лоропиано чандай инаино 200 сомон оригинало ёшам шлёпкош 180 сомон инош боша 200 сомон марҳамат биёен духтаро обувҳои фасони туркӣ духтаро ина зела бренди зела беҳад хушрувай качествашда гап нест 350-400 сумай ҳози акция шидай 280 сомон инами нуқтаи савдода чӣ моделе ки мебинен ина бренди мор смс зела ина туфличакоша бо намегенам қа хушручаян ҳамаша 280 сомонӣ кардагиан духтаро марамат метавонен биёен айпеш бо бинен беҳад сифатошон нағзай мана омада наметонед бинависен хичон дар равакак доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин ряди магазинои шишагира бинен каблукошам хушрувай удобни фасон хулас инаминора ҳамаша духтаро нархошона 280 сомонӣ кардагиан ира бинен кожои фасон турецкай савдогар качествашда гарантия метиҳад духтаро биёен бо айпеш якта ба якта хитон тамошо карда интихоб кунен макасимкои фасони туркӣ омад бо духтарако ина нигоҳ кунен чихе хушручан бисёриёда нарасида буд биёен духтаро ҳама намудаш омадай 80 сомон турецкиан ҳамқа хушрувай ба қувватак марамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран агар доставка хоҳен нависен дар равакак доставкатон мекунанд ё ки биёен айпеш бинен мана чанд намудаш омадай ҳамаш 80 сомонӣ бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин ряди магазинои шишагӣ инаи тарафам нархошон ҳами хела ҳамиёям 80 сомай ҳоҷоно ина инорам 80 сомонӣ кардагиан сифатошон хушру духтаро марамат ина 80 сомон анаи бад хушру барои ҳоҷао бисёр мепурсанд ҳамқа ба қувват бидай духтаро и качестваша беҳад таърифу тавсиф кардан мана 80 сомон турецкӣ
ана модели новинкаи фасон омадагиаи марҳамат духтарако бисёриё пурсидагӣ буданд. Ина диден духтаро чихе модели хушруш омадай дар бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза 103 магазин ряди магазинҳои шишагӣ турецки тозаянд духтаро 320 сомон ҷои пулгириш ира то 450 ам мефурӯхтанд. ҳозир 320 сомонӣ кардагианд барои шумо. Марҳамат биёен бо айпеш бинен. Ана баъд иҷада бо чанд намуди дига омадагай. Ина ино 280 сомонӣ духтаро нигоҳ кунен иёшам чихе фасонай. Мана 280 сомон турецки. Ина ин моделшам ҳаст. Ана инош бошад 270 сомон. Инаиш чанд сумай? Инаиш 280 сомон. Хулас и тараф 270 да нархуш. Як бурак биёин тамошо кунен. Маҳқултон мешава. Омада наметонед бинависен хучон дарава как шумода доставка мекунанд. Леки озия нами тигра бисёриё пурсидаста будан марамад ина омадагай ира падоша бинед вича бинед чихе хушручай намудуш аҷоибот 320 сум ҳамиш. Турецки шлёпкои зимистона омадай духтаро нигоҳ кунен чихе хушру спорт стил баъд ами тигрҳози мода шидагай ку марамад инаи 200 сомонай. Ана баъд 140 сомонай ам доранд. Я бурак тия наму 140 сомонара нишонсим. Инаи модели 200 сомон. Ана баъд нигоҳ кунен духтаро анаиш боша 140 сомон. Диден туркиян марҳамат ина мехдор беҳад хушру беҳад фасон. Хулас биёен духтарако ана ё чанд сумай апа? Ина ёра бинен 240 сомон турецкиян духтаро. Ина инош чи? Ина ёшам хушру а? Ина ино 200 сомон. И чандай? Ана ино 240 сомон фасониша бинен духтаро 240 сомон. Марамат биёен ма беҳтарин вариантҳо дар ин нуқтаи савдо шуморо интизорай. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза 103 магазин инош чанданд? Ана ино бо 140 сомонанд. Марамат нигоҳ кунен инаиша бинен чихе хушрӯай духтаро 140 сомон. Марҳамат беҳтарин вариант. Мана 140 сомон марамат биёен. Ина духтарако турецки шлёпкои фасон 100 сомон шидаган 200 сомон будан 180 сомон будан аксаши 100 сомонӣ неки бисёриёда нарасида буд. Марамат ҳози бори навда бисёр овардаган метавонен биёен харидорӣ кунен 100 сомон. Марамат духтаро ҳам қафасонай сабукай охи ира бинен хушругиша 100 сомон на кадомеша мегирен 100 сомон чандта расветка омадай. Мана ини моделиш бо омадагай диден 100 сомон сабукак барои модаро беҳтарин вариант. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза 103 магазин ряди магазинҳои шишагӣ. Ина ино бошад 60 сомон мардона. Ана баъд ина ино ҳаст 50 сомонӣ. Нигоҳ кунен чихе хушру турецки ҳамаш турки духтаро. Имконияти омада надорен бинависен хучон шумода дарава доставка мекунанд. Духтарако бисёриё медонам ки мухлиси анами норкаян. Ина бренди ами норкара ва ёш пояфзолош беҳад хушрӯай сифаташ да гап нест. Марҳамат 420 сомон ая апа 420 сомон. Иҷа чанд намуча овардагиан оригиналаш якм сортуш ина падоша бинен якм сортуш духтаро нигоҳ кунен чихе хушру кожаи тозаш чихеле ки ҳози савдогар ба мо гуфт ҳози ҳатто дар Турция ҳамин норкара вайкадесяна паделка лекин оригиналаш духтаро ай ҳама қиматиш 420 сомон. Марамат каседа дар корай биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза духтаро марамат 103 магазин ряди магазинҳои шишагӣ. Инаи шлёпкаша бо овардиан қахшрӯи чанд сумай? 250 сомон. Ира диден чихе фасончаянд духтаро 250 сомон. Пояфзолошон ҳамаш туркияй дар ин нуқтаи савдо духтаро аз 80 сомон нархошон сар мешава. Ва духтарои сумкора бинени қахшручаян намҷа кадомеша мегирен турецки тозаяй акция рафтестай 100 сомон. Марҳамат инаи новинкора бинен охи чихе фасонай кожош да гап нест духтаро марҳамат 100 сомон чандта расветкаш ҳастай. Мана нигоҳ куненда чихе хушру ишаишта хушру ишаишта хушру ҳамаи ҳамино 100 сомонӣ шидагай. Духтаро сифатҳои олӣ доранд. Марҳамат инаи намучам фасонча будай диден 100 сомон чизе мегирен амҷа 100 сомон. Бозори Корвонай тарафи пажарка
байни сеюму чорум дарвоза 130 магазин ряди магазинои шишагӣ аз ҷама доим навор мекунам. Ина марамад новинкаҳошонам омадагиаи духтаро метавонен биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Мана 100 сомон кадомеша мегирен. Мана диден подбрендан ҳамаш Прада, Луи Витону, Шанелу дигару дигар ҳамашон 100 сомонӣ. духтарако успед кунен. Чӣ хеле гуфтум омада наметонен. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен хучон дарава как шумо доставка кунанд.